фарҳанги экологӣ аз муносибати ҳар як инсон ба муҳити атроф оғоз меёбад. тозагии кӯчаҳо, роҳҳо ва муҳити атроф омили беҳдошти муҳити зист, нишонаи масъулиятшиносӣ, ватандӯстӣ ва эҳтиром ба неъматҳои табиат мебошад. ҳар иқдоме ки ба ободонӣ ва тозагии муҳит равона мегардад ва баланд гардидани фарҳанги экологӣ нақши муҳим дорад. бо ҳамин ҳадаф бахши ҳифзи муҳити зист дар ноҳияи Вахш дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия аксияи экологии тозагии маҳал ва чорабинии иттилоотию маърифатии тозагии роҳро баргузор намуданд. дар ин иқдом сокинони ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти Вахш, Файзи Истиқлол, Рӯдакӣ ва Бисолагии Истиқлоли давлатӣ, инчунин кормандони ташкилоту муассисаҳо бо рӯҳияи баланди масъулиятшиносӣ ширкат варзида барои ободу зебо нигоҳ доштани маҳалли зист саҳм гузоштанд. иштирокчиёни аксия нахуст ба тозагии кӯчаҳо, маҳаллаҳо, деҳаҳо ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ машғул гардиданд. дар натиҷа миқдори зиёди партовҳои маишӣ ҷамъоварӣ гардида бо истифода аз техникаҳо ба ҷойҳои махсус интиқол дода шуданд. ҳамзамон канори роҳҳои автомобилгард, роҳҳои маҳаллии деҳаҳо аз хору хас, алафҳои бегона ва дигар партовҳо пок шуда, ҷӯйборҳои обгузар низ тоза карда шуданд. ин тадбирҳо ба беҳтар гардидани вазъи санитарӣ, пешгирии басташавии маҷрои об дар ҷӯйборҳо ва нигоҳ доштани симои зебои маҳал аҳамияти калон доранд. дар идомаи чорабинӣ аксияи иттилоотию маърифатии тозагии роҳ баргузор гардид. ҳадафи асосии он баланд бардоштани маърифати экологии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, пешгирии партофтани партовҳо дар канори роҳҳо ва тарғиби муносибати масъулона нисбат ба муҳити зист буд. дар идома ба воситаҳои нақлиёти мусофиркашонӣ варақаҳои иттилоотӣ оид ба риояи қоидаҳои тозагӣ ва ҳифзи муҳити зист насб гардида бо ронандагон ва мусофирон корҳои фаҳмондадиҳӣ анҷом дода шуданд. зимни вохӯриҳо масъулин аҳамияти риояи талаботи қонунгузории экологӣ, нигоҳ доштани тозагии роҳҳо ва саҳмгузорӣ дар ҳифзи муҳити зистро шарҳ дода сокинонро ба муносибати эҳтиёткорона бо табиат даъват намуданд. масъулини бахши ҳифзи муҳити зист дар ноҳияи Вахш иброз доштанд ки баргузории чунин чорабиниҳо дар баробари беҳтар намудани вазъи экологӣ барои ташаккули фарҳанги экологӣ, боло бурдани ҳисси масъулияти шаҳрвандон ва ҷалби бештари ҷомеа ба корҳои ободонию созандагӣ нақши муҳим дорад. амонулло бахтиёрзода барои барномаи иттилоотии Хабар, Ҷаҳоннамо.